расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук дуюм рақами рейтинг Арманд Сарукян зидди шашум рақами рейтинг Ден Хукер ва муҳорибаи рейтингӣ дар вазни нимёна якум рақами рейтинг Билол Муҳаммад зидди шашум рақами рейтинг Иен Гери рӯзи 22 ноябр дар турнири UFC Fight Night дар Қатар. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. Шахсоне ки хунукзадагӣ доред, зуд пешоб мекунед, пас ширкати шифофармо ба шумо ин асали гиёҳӣ бо номи паҳлавонро тавсия медиҳанд ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бартараф мекунад. ҳамчунин ин асал тестостерони шуморо баланд карда гардиши хунро хуб мекунад ва аз ҳама муҳим ин асал танҳо аз гиёҳҳои табиӣ тайёр шудааст ва дар таркибаш ягон гуна химикат надорад. барои заказ кардани ин асал ё барои маълумоти бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва мутахассисони ширкати шифофармо дар ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода ин асалро ба ҳама шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка мекунанд. чемпиони вазни 61 кг UFC Мераб Двалишвили гуфт ки агар баъди муҳориба зидди Кори Сенхаген ба ӯ муҳориба зидди Умар Нурмагомедов диҳанд, пас муҳорибаи онҳо чӣ гуна мегузарад. агар баъди ин муҳориба ма бояд ки зидди Умар Нурмагомедов ҷангам, ма боварӣ дорам ки ин дафъа ӯро мешиканам ва ғалабаи ба боварӣ ба даст меорам. ма чунин ғалабаи ба даст меорам ки дигар ягон савол намемонад. дар якум муҳориба ма ин корро карда натавонистам, лекин ба ҳар ҳол ман муҳорибаро идора карда бе ягон риск ғалаба ба даст овардам. лекин дар реванш ӯ аз ман ба осонӣ раҳо намеёбад. агар ки реванши мо баргузор гардад, пас ман Умарро дар 1.5 дақиқаи аввали муҳориба мешиканам. ана баъд боқимондаи 23.5 дақиқа бошад ӯро ба монанди линча ба ҳар тарафи октагон мепартом. ӯ шикаст хӯрд, лекин ин чиз барои ӯ дарс нашуд ва ин чизро бояд ислоҳ кард, гуфтааст Двалишвили. ногуфта намонад ки Мерабро аллакай шаби 4 ба 5 октябр дар турнири UFC 320 муҳориба зидди Кори Сенхаген интизор аст. ана Умарро бошад рӯзи 25 октябр дар турнири UFC 321 муҳориба зидди Марио Баутиста интизор аст ва агар ки ҳар дуяш ғолиб шаванд, шояд ки UFC реванши онҳоро ташкил кунанд. чемпиони вазни ним вазнини UFC Магомед Анкалаев гуфт ки реванш бо Алекс Перейра барои ӯ акнун кори шахсӣ шудааст. бале, акнун ин муҳориба барои ман кори шахсӣ аст, чунки ин камарбанд аз ман аст. ман чемпионам ва ҳама бо ман ҷангидан мехоҳанд ва ман бояд ки камарбанди худро ҳимоя кунам. барои ҳамин ин муҳориба барои ман кори шахсӣ аст ва боз барои суханҳои гуфтаи ӯ нисбати ман, суханҳое ки ҳақиқат надоранд, гӯё ки ман аз ӯ пинҳон шуда бошам. ин суханҳои ӯ ба ман писанд наомад ва ба ман сахт расид. акнун ман мехоҳам ки ба ӯ зарари калонтар расонам ва барои суханҳои дурӯғаш ӯро ҷазо диҳам. фикр мекунам ки ин дафъа муҳориба тамоман дигар гуна мешавад. ӯ ба ин муҳориба хашмгинона мебарояд, чунки мо ҳар дуямон барои нокаут мебароем, то ин ки дар ин кор нуқта гузошта ин таърихро ба анҷом расонем, гуфтааст Анкалаев. ногуфта намонад ки муҳорибаи онҳо аллакай шаби 4 ба 5 октябр дар турнири UFC 320 баргузор мегардад. имшаб, яъне шаби 2 ба 3 октябр бошад пресс-конференсия ва муҳорибаи рӯбарӯи онҳо баргузор мегардад. ҷангори вазни нимёна UFC Пунахеле Сарьяно дар муҳорибаи унвони вазни худ ки байни Ислам Махачев ва Ҷек Дела Маддалена мегузарад прогнози худро дод. чанд муддат пеш дар вақти коронавирус, вақте ки ман дар вазни миёна баромад мекардам, ман баҳона кофтарӣ нестам, лекин ҳамаи залҳо маҳкам буданд ва ман тамрин намекардам. ва як рӯз ба ман Али Абдулазиз навишт ки эй, имрӯз тамрин кардан мехоҳӣ? ман гуфтам ки бале, албатта ки мехоҳам. ва вақте ки ман ба зал омадам, дар он ҷо маро зидди Ислам монданд. ҳамон вақт ӯ дар вазни 70 кг баромад мекард, ман бошам дар вазни 84 кг. ва медонӣ чӣ? ӯ тамоми тамрин маро мезад. ман бо Шон Стрикланд ва дигар ҷангорон тамрин кардагиём, лекин Ислам ягона касе буд ки техникӣ ба осонӣ маро зад. барои ҳамин ман фикр мекунам ки дар вазни нимёна Ислам муваффақ мешавад. ман фикр мекунам ки қаду қомати ӯ барои ин вазн мувофиқ аст. фикр мекунам ки дар қаду қомат ӯ ва Ҷек тақрибан баробаранд ва муҳорибаи онҳо беҳтарин муҳориба мешавад. ман тамошо кардани муҳорибаҳои ҳар дуяшонро дӯст медорам, лекин ман Исламро мухлисӣ мекунам, чунки мо якдигарро мешиносем ва рафиқем, гуфтааст Сорьяно. хотиррасон мекунам ки муҳориба байни Ислам Махачев ва Ҷек Дела Маддалена дар вазни 77 кг мегузарад ва рӯзи 16 ноябр дар турнири UFC 322 баргузор мегардад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.